салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро мошинаҳои боркашанд, мошинаҳои майда, мотосикл, моторол, ҳамин чизҳоро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаmoро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷохед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқуле ҳатман дар комментариё бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунем, мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. астраҷи соли баромадаш 2004 солаи состояниш чёткай меган, нархиш 250,000 рублеш мега. бародаро қарор дорад дар Санкт Петербург. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш мега 100%. 250,000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотосикл 100% мега, ягон камбудӣ надорад, дар ноҳияи 5 қарор дорад. нархш бародаро 7500 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. номи мотосикл мега мотосикл стелсиай 200 кубай. бародаро мотосикл 100%, 7500 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. мошин хундай мети айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. соли баромадаш бародаро 2000 солаи сӯзишвориш дизелия, ягон расход надорад меган. мошин барои кор омода ҳай. нархиш 70000 сомония, бо савдо карда мешавад. харидори аниқ бошад мега бародаро, бо савдо карда мешавад. ина мошина хитон бинед, состояниш 100%, ягон камбудӣ мега надорад. касони харидор бошед, нашод ами хундай фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамо қатъӣ занг занед. астраҷи седан соли баромадаш 2000 сол, сӯзишворӣ бензин газ, мотори ягон ҷош хурӯҷдагӣ ягон чӣ надорад. нархиш 45000 сомониш мега, бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад, состояниш 100%. нархш бародаро 45000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. астраҷи соли баромадаш 2000 сол, сӯзишворӣ бензин газ, нархиш 55000 сомония, бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. ина мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, состояниш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. 55000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошеду нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. газел бизнес соли баромадаш 2012 солай, пробегаш 140000, айрасия овардагия бародаро, состояниш 100%, нархиш 65000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. 65000 сомониш мега. касони харидор бошеду нашод ами газел фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Toyota Highlander соли баромадаш 2009 сол, сӯзишворӣ бензин, объем моториш 3.5 бародаро, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документ тонировка дорад, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархиш 175000 сомониш мега бародаро, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошеду нашод ами Toyota Highlander фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат занг занед. Audi A4 соли баромадаш 2013 сол, сӯзишворӣ бензине бародаро, кузовиш седан, объем мотор 2, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. мошин ранги сиёҳай бародаро, состояниш созай мега. нархша 145000 сомонӣ гуфта истад, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 145000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошеду нашод ами Audi 4 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra G соли баромадаш 2003 сол, сӯзишворӣ бензин,
кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. конкретни харидор бошад, занг занед, бо мега савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 58500 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 58500 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуд ами Opel Astra-G фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Chevrolet Cruze, соли баромадаш 2010 сол бародаро, сӯзишворӣ бензин плюс газ, кузоваш седан ай, объем мотор 1.8, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, пусидагӣ, задагӣ ягон чӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад, мультирулам дорад бародаро, электропакетай ҳамаш 100% ай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 6000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Kia, соли баромадаш 2010 сол, сӯзишворӣ бензин плюс газ бародаро, кузов седанай, объем мотор 2.1, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, савдо дар пеши мошин мешавад, арзонан мешавад. харидор бошед, марҳамат, худиш соҳиби мошин гуфтагия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 135000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. мошин тозаи созай, салоншами тозаҳай, ҳамаш созай мега, ягон камбудӣ надорад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. бародаро Моторола бензинӣ, соли баромадаш 2014 сол, қарор дорад дар шаҳри Исфара. Моторола дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад. хай камака кӯҳнаай, навам нест, кӯҳнарам нест, миёнаай. 15000 сомониш мега бародаро, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Zafira, соли баромадаш 2006 сол, сӯзишворӣ бензин плюс газ бародаро, кузоваш караванай, объем мотораш 2.2, коробка передачи автомат. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархшам бародаро 52000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. айна ай 52000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. мошин састани созай, номроша бин 7006, номрошам созай. касони харидор бошед ё нашуд ами мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V124, соли баромадаш 1994 сол ай бародаро, сӯзишвориш дизелни ай, кузоваш седанай, объем мотор 2.9, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати созай мега, соҳибаш гуфтагиай. мо ягон сай пеши худмо гап намезанем бародаро, беҳуда наги ягон чи соҳибош мошин чизе ки биган, мо ҳамун чиза мефаҳмонем ба шумо. мошин мега састаниш созай, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla, соли баромадаш 2009 сол, сӯзишворӣ бензин плюс газ, кузоваш седанай бародаро, объем мотораш 1.8, коробка передачи автомат. ай пеши мошин маслиҳат мекунем мега, ягон мошин соз боша алишани мешавад. ҳозираш дар мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бародаро 85000 сомонӣ гуфта истад, бо гуфтагиай савдоран мешавад, алишани мешавад. касони харидор бошед ё мошин алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry, соли баромадаш бародаро 2006 сол аст, сӯзишворӣ бензин плюс газ, кузов седан, объем мотор 2.4, коробка передачи автомат. мошин нозадаай мега, мошин сахт тозаҳай, японкаай, алишани алиш намешавад, фақат нах мефурӯшам мега, срочно пул дар коршай бародаро. ишани қарор дорад дар шаҳри Истарафшан, нархш 115000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. алиш намешавад, савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Hyundai Elantra, соли баромадаш 2010 сол, сӯзишворӣ бензини холӣ бародаро, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи автомат. техпаспорт 7 моҳи дига мондагиай. дига кондитсионер кор мекуна, дигаршам кондитсионершам кор мекуна, лукам дорад бародаро, срочно мефурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 77000 сомонӣ. тозагӣ мошина бире бародаро, электропакетай дарош,
77000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. Касони харидор бошед марҳамат занг занед. Honda Avanti соли баромадаш 2017 сол. Сӯзишворӣ гази холӣ бародаро, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи автомат. Срочно фурӯхта мешавад мега. Савдо дар назди мошин харидори аниқ бошад, марҳамат мега занг занад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархшам 125000 сомонӣ мега нарха бародаро. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 125000 сомонӣ. Касони харидор бошед, нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақаму қатъи занг занед. Opel Zafira соли баромадаш 2001 сол. Сӯзишворӣ бензин плюс газ. Кузоваш каравана бландой бародаро, объем мотори 1.8 бародаро бахшиш, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Худаш мошин ами соҳиби мошин гуфтагия бо савдо мешавад срочно. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 46000 сомониш мега бародаро, бо худаш гуфтагия ки савдо карда мешавад. Касони харидор бошед, нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.